Ассалому алейкум бародаро. Ча. Ина боз бародаро 12 сар бизи фурӯшӣ дорем. Сибгард. Бузо қарор доранд дар шаҳри Душанбе ҳамчун ҳар вақта бародаро. Ленский райондан бузо бародаро. Бузо бародаро 4 биғзоларам доранд қатчон. 4 биғзола 8 бизи калон. Обши 12 сар. Нархошон бошанд бародаро андар якдигар 1320 сомонӣ мегем. Боз камтарак муомилам дорад бародаро. Бузо бародаро дар беҳтарин ҳолат қарор доранд. Нигоҳ кунед бузои тозан, фар беҳи хушрӯанд. Я тай дигаш биғз аллакай ҳаст бародаро. Муроҷиат кунед. Иншоалло ки муомилаи хуб дорад. Ва касое ки дар канал меҳмонанд бародаро, подписатсия, лайка фаромӯш накунед. Илтимос бародаро, дастгирии шумо пешравии мост.